имрӯз абзори кроссовкиҳои Асени ки тоза компания бигем дар фурӯш буровард, ҳамаша ман заказ кардам. Ай ҳамаш размери 39, ҳамаш барои худмай качеслаш дар дараҷаи олия, дуғча, мулоимишам, размер ба размер меравад. Кадоме ки дар мигир дар рӯи ма зиндагӣ мекунад размери 39 пушен, пожалуйста метонед биёен ай хонаи ма баред. Якта мепушум, ай наздик шумо дар нишон медиҳем. Ай фабрик дар таво дурумш мулоимати хушрӯ кардагие ки умуман почаҳои шуморо ягон зарар намерасонад. Дар сабуки сабук, дар мулоимӣ мулоим, дар хушрӯгӣ, дар стилни будан стилни, спортивни, классика чи хати хоҳӣ мепушед. Имрӯз ман ёбка кофта кати мепушам. Ай размери 37 то размери 49 в наличии ҳаст.